ойликои фаберлики мо дар давоми коримон якм айма сар мешавад. ма 5 сол шуд ки дар фаберлик кор мекунам, лекин баъзе духтаракоим ҳастанд ки нав 1 сол шуд кор мекунанд, ё ин ки 6 моҳ, 1.5 сол ва дар давоми ҳамин муддати коришон чанд пул гирифтагиянд. И приложение нав буромадагия даами фаберлики ҳамаи суммата нишон мецай аввал то охирша. Ягом таш нигоҳ кунем ки ай 100,000 сомон кам нест. алҳамдулиллоҳ. духтаракое ки дар командаи ма кор мекунанд блогер нестанд, лекин бе блогерӣ дар хона нишаста чунин маблағҳои калон кор мекунанд. хубии фаберлик дар чие ки як бора пули калон мегирӣ ва ту метавонӣ ки проблемаи калонта ҳал кунӣ. бароям қапаву хароб асос мақсади асосӣ гузоштан, сабр кардан, ба худо ва ба худи худ бовар кардану ба гапи мардуму атрофиён гӯш накарданай. барои ҳамин қайд 1 сонияи вақтмона мо баргардонда наметонем. ҳар як лаҳзаҳо ғаниматай. пас имрӯз худованд барои мо чунин кор нишон